Ассалому алайкум бародарои гиромӣ, дӯстони гиромӣ. Имрӯз мо хостем дар видеои имрӯза барои шумо рехтани стяжка ва пеш аз стяжка мо чӣ кор мекунем амро нишон диҳем. Как всегда мо маякамона гуфтем ки ба сим истифода мебарем, лазерни урвена гиром кардем, мехора задем, маякамон фирдагиай. Ана бародаро ма дар бораи чӣ гуфтанӣ будам? Керамзита пеш аз стяжка мо мерезем ки стяжкамо кам брава. И керамзит ҳам роли савукира боз мекунад. Савукай хасай мехалим чода мефурӯшад, мегири заказ меги ҳам кори моро осон мекунад. Баъд дар неши мо стяжкаро мерезем. Ина қоқоқоқ аҳамияти бародаро кадоми кор мекунад. Стяжкаро қоқоқоқ мерезем. Баъд я ошапакш мекунем, канта хича мегира, ба опапа мекунем, мекашем, меша аҷоиботи олам. Стяжка нол. Ҳамира хостем ки барои подписчикҳо, барои бародаро, барои бача. Ана бародаро стяжкаро тинук кардем. Стяжкаро тинук кардем қоқоқоқ. Ана нигоҳ кунем, ошапидем ша. И кора мо барои чӣ кардем? Барои ӯ кардем ки вақте ки стяжка мерези ку, агар мо ин кора накунем, нигоҳ ки уже сахт шудаги ина поимоно, уже сахт шудаги. Мақсад агар ин кора накунӣ, вақте стяжка мерези, топ керамзит савукай боло мебуре, рудат мекана стяжкари зира. Ҳавор карда наметониш. Мақсад ина ироди мо рехтем 20 минут тогда қоқ шид. Оди маяк мона тагоша раствор пур мекунем, чтобы ки хам нашава, каҷала наоя. На маяк канташ нисимай. Рана чӣ пурш мекунем? Баъд иншоалло кам тара қоқ шавад, то бегара стяжкаша мерезем, мегирем. Намхе. Баъд маякоро мегирем бародаро, маякоро масал растворо мешурем, стяжкара камтар. Инами сими ки мо дорем. Ҳамин сима намхе торша такша пури раствор мекунем. Аккуратно бо ин вақти пур карда я бори хали вибрацияш метем ки мақсад озод боша ҳамин сим. Мақсад дрияваи хали лои хушвак боша бишинаш. Фуршава ки хали ҷиқидаги набошаш. Намхе ки полни пурш кардем. Короче, ам хали шид, ина маякора мондем. Хай бо кам род банда. То чо шудем ки қоқ шава. Ана ози хидгир меша. Вақти қоқ шид, стяжкаро сар мекунем. Иншоалло. Ина натиҷаи кори мо. Стяжкаро тамом кардем. Ина бародаро урвена мондем. Ана сарфоизаи нолай. Ана барои чӣ мо исна назадем чиз. Ана тахта мондем. Иси бистри пол меша ё ки европол меганша. Ҳар кас ҳар хел мега. Боқӣ дар амони Аллоҳ. Ана чико подписатсияро аётон набурорен, падилитса кунен, лайка биҷиқен. Барои шумо қин нестай, бародаратонро дастгирӣ кунен. Мо аз шумо миннатдор. Дастгирии шумо пешравии моe. Аллоҳ нигаҳбонтон.